Ассалому алейкум, духтаракои хушрӯ, ҳама каса созен хубед. Духтаракои хушрӯ, инами итальянски бисёриётон мепурзед, ай ҳамин модели танаи мабудагӣ нали чи ҳаста духтаро. Ҳозир ма рангоша нишон метиҳам, беҳади бад хушрӯ ай нигоҳ кунед духтарако. Нархша гум ҳайрон мешавед. 150 сомон. Ира бинед. Аҷоибот хушрӯ ай бовар кунед. Качествашам бо вақте ки кирта медузем вообще дига чи мебуроя. Духтарако. Ҳозир дигар рангошам нишон медиҳам. Аввал ини хидмат нишон дадам. Духтаро, ин малинашам бинен, иқа хушрӯай. Ай малинашам битен кирта кунам ва подписчико. Чӣ хеле ки ини ма хушрӯай ку ин малинарам беҳади бад хушрӯ. Ира бинен, охе. Аҷоибот. Ина бо як та дига коричневӣ мешавад, чомни молочный меша. Ма рангора баъзеша намешносам духтаро. Ини рангшам ҳаст наличи ҳамқа хушрӯвакан. Фақат дами момент доставка рӯй кардесем подписчикои азиз. Чуно ки гуфтем, ай склад навор мекунем. Ранги сиёҳшам биёрем. Кадоме ки мехоҳанд харобина намоён шавад, итальянскиҳои сиёҳ низ дорем. Аз амин гули танаи хидмат духтарако, ранги сиёҳш ва подписчикои ранга бинен қа хушрӯвай. Кабоити электрик низ наличи дорем духтаро. Баъд барои модарҷонои меҳрубон ранги сабзи талха барг духтарако. Ира бинен. Чиқар необычный, ҳам духтиш мегум, вали духти хидм даем, духтесам. Ҳам сангаш, ҳам материалаш, ҳам цветаш. Ҳар сешам хушрӯ. Ана ин бошад подписчикои азиз, материалшам нишон тием аз духти танаи ма. Ина ма чанд бор 6 тома идай, лекин ягон чи нашидай.